худи ҳиҷома ба инсон чӣ фоида дорад? Барои бемориҳои фишорбаландӣ, давление, барои бемориҳои дарди сар, мигрен, бемориҳои системаи асаб, бемориҳои астрахандиози қисмати гардан ва миён, бемориҳои мардона, простатит, дард ва раккаши пойҳо, тоза кардани худ ва ғайра. дар ин марказ ҷойҳои табобатӣ ҳам барои мардон ва ҳам барои занҳо дар алоҳидагӣ омода шудааст. гуфтам лозим аст ки ин утоқҳо махсус барои мизоҷони доимӣ ҳастанд, ки дар инҷо иҷома мегиранд ва бисёр роҳат, қулай ва бисёр зебо аст инҷо. ин номдорад фитабочка чӣ фоида дорад? махсус ғашҷое ки зери пӯст доштед берун мекунад, тоза мекунад, асабҳоро ором мекунад ва аз ҳама чизи муҳим, агар шумо худозадагӣ дошта бошед, пас барқарор мекунад. мутахассисоне ки маълумоти оливу миёнаи тиббӣ ва таҷрибаи хуби корӣ доранд, дар ин ҷо фаъолият мекунанд. марҳамат ба маркази ҳиҷомаи Салва.